ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарои азиз, ширкати замзам умра, ҳаматон ба фикрам ки огаҳ ҳастен. ҳамин бародари мо акай ҳастанд. рӯзи панҷум сафар дора ба хонаи аъло. кадом нафарое ки орзуи хонаи аъло рафта надорен, дар дилтон метонен дар рақамҳои дар рӯи экран буда занг занен, ҳамроҳи ҳамин бародари мо суҳбат кунен ва ҳамроҳи ширкати замзам умра орзуи худтонро амалӣ гардонен. оиди нарх навош, оиди ҷои ховшон, оиди ҳамо гостиницаҳошону мақсад масофаи аз гостиница то ҳарам ҳамаш метонен ҳамроҳи ҳамин бародар ин рақамош дар ин ҷо мондагае ку акай ҳасан ном дора. ҳамроҳи ҳамин бародар гап занен, пурсе нарх навоша ҳамаша бо айноми шабакаи Исмоил Тоҷӣ гап занен. иншааллоҳ ки ягон скидкаи хуби хуб мекунатон. аллоҳ ёру мададгор. ассалому алайкум азизони дил. агар шумо нияти сафар ба ҳаҷи умраро дошта бошед, пас ман ин лаҳза барои шумо ширкати замзам умраро тавсия медиҳам. ин ширкат тасмим дорад ки гурӯҳи ҳоҷиёнро санаи 5 май тариқи фурудгоҳи Домодедови Федератсияи Русия ба ҳаҷ барад. муддати сафар 14 рӯз буда барои як нафар нарх бо хурду хӯрок $1400 ва бе хурду хӯрок $1200 пешбинӣ шудааст. меҳмонхонаҳо ҳам дар шаҳри Макка ва ҳам дар шаҳри Мадина хело наздик аст. бояд гуфт ки роҳбалад тоҷики худамон аст. ин ширкат воқеан ҳам ширкати боваринок аст. ба рақамҳои рӯи экран буда тамос бигиред, барои шумо маълумотҳои бештаре медиҳанд. худо нигаҳбонатон бошад азизон. ба шумо сафари хубу хотирмонтаманно дорам. дар ҳаққи мо низ дуогӯ бошед.